ниҳоли гулу буттаҳои гуногуни ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз зебу зиннати шораҳо ва марказҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар мегарданд. дар самти хӯрамгардонии ду шафати шоҳроҳ ва гулгашту хиёбонҳои ноҳияи Шаҳринав сокинони ду шафати шоҳроҳ ва масъулини ҷамоатҳои деҳот кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳанд. имрӯз аз ҷониби сокинони се ҷамоати деҳот Чуст, Сабо ва Истиқлол дар гулгаштҳои шоҳроҳи Душанбе Турсунзода зиёда аз 6000 гулҳои ороишии садбарг шинонида шуд, ки ба шоҳроҳ ҳусну таровати беандоза замм намудааст. имрӯз чӣ тавр мебинем мардуми деҳаи ҷамоати деҳоти Истиқлол бахшида ба 27-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шанбегӣ эълон намуданд ва барои тозаи обод гардондани ҳудуди деҳа шанбегиҳо карда истодаанд. мин баъд низ мардуми ин деҳот барои ободию сарсабз хӯрам гардондани деҳот саҳми арзандаи худро мегузоранд. таҷрибаи гулпарварии мутахассисони ноҳияи Шаҳринав таи солҳои охир натиҷаи самарабахш медиҳад. ин аст ки ҳамасола маркази ин ноҳия ва кӯчаву хиёбонҳои он ба гулгашти ҳақиқӣ мубаддал гардида ба сокинону меҳмононаш фараҳу шодӣ мебахшад. имсол низ бо азми қавии масъулини соҳа барои сабзу хӯрамгардонии тамоми кӯчаву хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳо дар назди худ вазифаҳои мушаххас гузоштанд. махсусан дар гулгаштҳои шоҳроҳ мувофиқи нақшаи пешакӣ гулҳои рангоранг шинонида мешавад, ки ба меҳмонони дохиливу хориҷӣ фараҳу шодӣ мебахшад. имрӯз хеле ки мебинед мардум ҳама шанбегӣ сарҷамона буромада баҳри пешвоз гирифтани истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон шанбегӣ карда истодаанд. дар шоҳроҳ баҳри тоза намудани гулгаштҳою ба канори роҳҳо ҳама мардум баромада тоза карда истодаанд. мо ҳама вақт на ин ки дар як ҷашн гирифтани идҳо, балки дар ҳар рӯзи шанбе иқдом гирифтаем, ки ҳар рӯзи шанбе шанбегӣ бо мардум гузаронем. мувофиқи маълумоти масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав, малакаи гулшинониву кабудгузоркунӣ дар ноҳия ба он хотир, ки то оғози ҷашнҳои миллии кишвар тамоми кӯчаву хиёбонҳо ва мавзеъҳои ҳамшафати шоҳроҳ сабзу хӯрам гардад. дар корҳои ободониву кабудгузоркунӣ сокинон ва кормандони корхонаву ташкилот ба таври доимӣ дасти ёрӣ мерасонанд, то дар шукуфоии як гӯшаи ватани худ сам гузоранд.